глюкоза ё декстроза яъне ширинӣ, шакар як пайвастагии органикӣ буда, дар сайёраи Замин яке аз манбаъҳои маъмултарини энергия барои организмҳои зинда ба шумор меравад, ки он дар бисёр бутамева ва меваҳо вуҷуд дорад, ки худи глюкоза беранг, бебӯй ва маззаи ширин дорад. Он ҳамчун сӯзишворӣ дар бадани инсон хизмат мекунад, зеро қисми зиёди энергия маҳз аз ҳисоби глюкоза сарф мешавад. Дар хун глюкоза ҳамеша ба миқдори муайян мавҷуд аст ва норасоии барзиёди он метавонад ба ҳаёт таҳдид кунад, ки дар ин ҳолат бадан худ ба хӯрдани худ шурӯъ мекунад. Сафедаю раванҳои мушакҳо дар ин ҳолат ба глюкоза табдил меёбанд, ки ин як раванди хатарнок аст. Дар ин вақт одам ҳискунии сустшавии организм, харобшавии асабҳо, ба душворӣ ҳаракат кардан мумкин аст, ки одам аз ҳуш равад. Агар дар хун глюкоза зиёд шавад, ба бемории қанд оварда мерасонад. Мо аз чӣ метавонем глюкозаро истеъмол кунем? аз меваҳо, бутамеваҳо, гулҳо ва ҳатто аз ҳайвонот. Олимони Америка мушоҳида карданд, ки дар организми одам норасоии глюкоза бошад, одамро ба хашмгинӣ, сарвайронкунӣ оварда мерасонад.